салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Daewoo Nexia ҳастай. Солиш 96 сол, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объём 1.6. Коробкаш механикаи ҳолаташ хубе бародаро. Мошин на ходу ҳамаш соз кор мекуна. Мотор коробкаи ходовишам созе, ҳуҷҷати солонаш бачидаги, балонош навам бародаро. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 10900 мега. Касони харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйхӯрда занг занед, маълумоти парраттар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Matiz ҳастай. Солиш 2001, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хэтчбек, объём 1.1. Коробкаш механикаи ҳолаташ хубе бародаро. Мошин ҳама 100% кор мекуна, ягон камбудӣ ва расхо надора. Фақат мешини ҳай мекунӣ. ҳуҷҷати яксолаам дора. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 24900 мега. Харидори аниқ боша, бо камтар савдо мешавад. Касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯйхӯрда занг занед, маълумоти аниқа аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A. Солиш 92 сол, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, сӯзишвори гази бензин, кузов хэтчбек, объём 0. Коробкаш мошин камтари бародаро хаду ҳамаш 100%. Дига мотор коробкаш 100% задагӣ бисагӣ надора. На хадвои ҷош расходай. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нарша 15000 сомон. Қарор дорад дар шаҳри Конибод. Харидори аниқ боша, савдо мешавад. Мега ҳон назди мошин. Харидори аниқ боша, камтар. Касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯйхӯрда савдо намешавад. Аз соҳиби мошин дастрас кунед. Касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯйхӯрда занг занед, маълумоти иловагӣ аз соҳиби мошин дастрас кунед. эълони дигари мо бародаро Мотороли фурӯшӣ ҳастай, ки бародаро пурсидагӣ буданд. Солиш 2014 соле, состояниш беҳтаринай. Ҳамаш 100% кор мекунад бародаро. Сета балони нави пачка дора. Понижени дора бародаро. Болтошам кардане ки кузовиш калонтарай. D130. ҳуҷҷатош 100%. На хаду фақат мегирӣ бародар, ҳай мекунӣ, барои кор тиёрай. Объём моториш 150 кубай. Қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нарша 17900 мега. Харидори аниқ боша, савдо мешавад бародаро. Касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯйхӯрда занг занед, маълумоти дигаре аз соҳиби Моторол дастрас кунед. мошини навбатӣ ВАЗ 2107, солиш 2004, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объём 1.6. Коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин на ходу ҳамаш 100% кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нарша 12000 сомон мега. Харидори аниқ боша, бо мега савдо ҳам мешавад. Касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯйхӯрда занг занед, маълумоти парраттар аз соҳиби мошин дастрас кунед.
дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Дигар мошини мо боша Opel Amiga аст, ки як бародар пурсидагӣ буд. Солаш 96 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарине бародаро. Мошин 4 баллони якхела дора, 60-70%, мотор, коробка ходовой соз, 4 электропакет, салон тоза, задагӣ пусдагӣ надора. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 18 000 сомон мега. Бародароне ки харидор ҳастед, мошини беҳтарине бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Рақамро рӯй экранда занг занед, маълумоти аниқтаре аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо омохи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Хайр то наварҳои оянда.